Ассалому алайкум бардон ва хоҳарони гиромӣ. Хуб ҳастед иншоаллоҳ, Аллоҳ ҳифзтон кунад. Бардон ва хоҳарони гиромӣ, аз ҳар яктаи шумо хоҳиш мекунам лайк, комментария ва ҳамин наворро чӣ қадаре метавонед ба дигарон равон кунед. Ҳамин лайки шумо, комментария шумо ва наворро ба дигарон равон кардан сабаб мешавад, ки ҳамин додараке, ки эҳтиёҷ ба кӯмаки мову шумо дорад, ягон бародар ва хоҳар дида кӯмаки худша мегузорад. Бардон ва хоҳарони гиромӣ, биё якҷоя шавем, ҳамин додарака чӣ қадаре метавонем кӯмак кунем. 10 рублай, 20 рублай, 100 рублай, 500 рублай қудрат ба тавоноӣ. Яъне ҳар як рубли шумо, ҳар як дирами шумо, ҳар як копейки шумо сабаб мешавад, ки ҳамин бародарак, ҳамин додарак наҷот ёбад. Бинед, ки субҳаналлоҳ, додараки бечора ба даҳани ҳол омадааст, аз ҳар як бародар ва хоҳар кӯмак талаб кардааст. Бародар ва хоҳарон гиромӣ, бетараф набошем. Наход барои ҳамин додарак 10 рублай, 20 рублай, 100 рублай, 500 рубл жалко бошад. Бародар ва хоҳарон гиромӣ, алҳамдулиллаҳ, то имрӯз мо тақрибан 600 ҳазор рубли русӣ барои нодарак ҷамъ кардаем. Биёед бо якҷо шавем, як бори дигар кӯшиш кунем ҳамин додарака кӯмак кунем, чун ин миқдор суме, ки мо ҷамъ кардагӣ ҳастем, камӣ мекунад. Мо бояд ки 20 ҳазор доллар барои ин ҷамъ кунем ва бурда ҷарроҳиш кунем. Бетараф набошем. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ошноҳо, ман кӯмак бикунед. Ман меом роша мефаҳмам, ки қаҳрамон шава. Яъне ҳар чизе ки аз пулу молу дорӣ, дар роҳи Аллоҳ додӣ, унамро бо худат мебарӣ, боқӣ мондаша намедонӣ кӣ мехӯрад. Як модари ғамдор мефаҳмам, дига ҳеҷ ка намефаҳмам. Дӯстони азиз, лутфан дар ҳамин зуборе, ки охирон кушодем, кӯмак кунед. Ошноам то кардаид гардак. Ман бошам почон дар мекунам, ман наметавонам. Бародарро мада кӯмак бикунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Рӯзи дӯстон ба хайр. Дӯстони азиз, лутфан дар ҳамин зуборе, ки охирон кушодем, кӯмак кунед. То ҷое метавонед ҳамкорӣ кунед, кӯмак кунед, дастгирӣ кунед. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло дар Қуръон фармуд: ва ман аҳяҳа факааннама аҳя ннаса ҷамиа. Агар шумо сабаб мешавед, то ин ки як нафс, як шахс зинда мемонад, и ба монанди ин аст, ки тамоми мардума шумо зинда мондед. Ҳар яктаи шумо миннатдорам. Манам фарзанди ман, манам ин ваяш миёнаш, манам гарданакш. Ман ина мебинам, фақат наметавонам дига худма қабидаву истодаву месӯзад дили ҷигарам. Фарзанди ман ки миёнакш рост шавад, рава кати ҷур бачаҳо бозӣ кунам, бачаи бай шавад. Ман дига наметавонам тоқат карда. Фақат ин манта фақат мега, ки миёни мани хеле ман кати ҷуром наметавонам бозӣ карда. Хоҳиш мекунам, ки тимоз як кӯшиш дига кунем, фарзанди ман миёнакаш ба орзуош расад, рост шавад, ки ҳами ҳама бинанд бачаи хушрӯ шуда. Як модари ғамдор мефаҳмам, дига ҳеҷ ка намефаҳмам. Ӯ модаре, ки дарднок дорад, дарди ҳами хеле фарзанд дорад, аммо одам мефаҳмад. Лекин ман худам дил ҷигарам уже сӯхтаиста. Ӯ одаме, ки ҳамун худ фарзандаш ки ҳам хеле бошад, худашам месӯзаду. Ошноҳо, ман кӯмак бикунед. Ман меом роша мефаҳмам, ки қаҳрамон шава. Шумо метавонед карда карда. Ман сошам. Баъд ба ҳамамо идгардак мекунем. Ҳама ҷода идгардак мекунем. إلا في اثنتين: رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. رواه البخاري. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که شما در حیات خود تمنا کنید، آرزو کنید، آرزو کنید که الله شما را مثل دو نفر کند. یکم شخصی که الله برای او پول و مال داده است، او را پولدار کرده است، او را پولدار کرده است و همون پول و مال در اختیار وی داده است. با پول و مالی که دارد در راه دین خدمت میکند، برای مردم خدمت میکند، از زمین جنت میخرد، مسجد میسازه، راه میسازه، کپرک میسازه، فقیر مسکینا را دستگیری میکنه، طالب علما را دستگیری میکنه که امروز جامعه ما نیاز به همین داره. یعنی هر چیزی که از پول و مال داری، در راه الله دادی، اونم را با خودت میبری، باقی موندهش نمیدونی کی میخره. چند روز پیشتر جنازه یک آدم خواندم، من خودم جنازه در رفته بود. Миллионер буд, миллиардер, намегум миллионер, миллиардер буд. Бачаҳош омадан, духтарош омадан, ҳамаш мошиношон мошинои қиматтарин аст. Бугати, Мерседес аз ҳама охирон моделш. Ҳама мошиношон мисли оби тилло ҳаст, рангаш мисли оби тилло. Намоза хондем, микрофон дар дасти бачааш додан, гуфтанд ду калима суҳбат кун, ду калима ҳам суҳбат карда натонист. Пули мола ҷамъ кардааст, барои ҳамаш додааст, вале фарзанда тарбия накардааст, ки ҳатто ду калима дар болои қабри падараш суҳбат карда битонад. Ин хасорат аст, ин зиён аст. Баъд аз ӯ 2-3 рӯз баъдтар аз ҷаноза хабаршон расид, ки ҳоло ба хотири пулу моли падар байни ҳамдигар ҷанг мекунанд, ҷанг мекунанд. Занаш тамоми пулу мол як қисми зиёда ба номи худ кардааст, ҳоли нияти шавҳар карданам дорани. Духтараш бо бачаш меҷангад, вале ин бечораи мискин дар қабр барои ин пулу мол пеши Аллоҳ ҷавоб мегӯяд. Аллоҳ мепурсад, ки ин миллиардҳоро аз куҷо овардӣ ва ина дар куҷо сарф кардӣ. Аз ин хотир дӯстоне ки оқил ҳастен, мефаҳмед, аз моле ки дорен дар роҳи Худо садақа кунед, ҳаққи фуқароро ҷудо кунед, ҳаққи фақирро ҷудо кун, Аллоҳ дар молат баракат медиҳад.